салом дӯстон, бо шумо мубориз аҳдов. Мақсади видеои имрӯза барои осон, зуд ва бехарҷи зиёдатӣ аз ҳама нуқта дар ҳама ҳолатҳо интиқол намудани маблағ аст. Дар хона нишастееду ё дар ҷои кор ба коре машғуледу таъҷилан ба хонаатон маблағ лозим шуд, пас телефонатонро гирифта метавонед маблағ фиристед. Чӣ тавр? Агар моро то охир ҳамроҳӣ кунед, албатта огаҳ хоҳед шуд. Барои ёфтани ин программа ба Play Market ё App Store медароед, дар поиск «Днежные переводы» ё «Золотая корона» программаро скачат карда дохил шавед. бо кадом забон программаро истифода карданед интихоб кунед. инҷо рақами телефонатонро нависта «Получить код». коде ки ба телефон меояд, инҷо нависта дохил шавед. шумо ягон перевод надоред. «Привести». картаи кадом давлатро истифода бурданиед интихоб кунед. албатта мо Россияро интихоб мекунем. дале бо «Золотая корона» зиёда ба 30 давлати ҷаҳон метавонед пул фиристед. давлате ки пул фиристоданиед пахш кунед. дар графаи навбатӣ миқдори маблағи фиристодашавандаро менависем. инҷо валютаро интихоб кунед. агар рубл интихоб кунед, то 5050 рубл мегирад. агар евро доллар бошад, бе комиссия. хуб дӯстон, инҷо бо диққат бошед. агар аввалин бор бо программаи «Золотая корона» пул равон кунед, ин тавр ҷой барои промкод мебарояд. промкодро метавонед аз ягон дӯстатон гиред ё промкоде ки ҳоло дар рӯи экран ҳаст, метавонед инро ҳам истифода карда ҳамагӣ бо 1 рубл пул фиристед. дафъаҳои минбаъда инҷо ҷой барои промкод намебарояд, вале чӣ кор кунем ки то оянда ҳам ҳамеша бо 1 рубл пул фиристем? каме дертар ин секретро ҳам ба шумо мегӯям. акнун тафтиш карда мебинем ки дар ҳақиқат бо 1 рубл пул фиристода мешавад ё не. 1000 рубл менависем. ина комиссияш 1 рубл. 10000 рубл менависем. дар 10000 ҳам 1 рубл. ина биёед 30000 нависта мебинем. ина дар 30000 ҳам 1 рубл комиссия. агар промкод истифода накунед, комиссияш 1%. биёед 1000 рубл пул равон мекунем. дар боло бояд рақами получатель, яъне одаме ки пул равон мекунем, нависед. инҷо фамилия, ном, отчество. агар отчество набошад, инҷо як галочка гузоред, кифоя. дале инҷо бошад ному насаби худамонро менависем. дар варақаи навбатӣ моро лозим аст ки ҳамаи данниҳоро тафтиш кунем. дар сурати хато будан редактиротро пахш карда ислоҳ кунед. дар қадами навбатӣ бошад аз мо рақами картаи бонкиро талаб мекунад. рақами картаро менависем. муҳлати тамомшавии карта ва дар инҷо бошад 3 рақами пушти картаро нависед. оплатит. як чизи дигарро фаромӯш накунам. картаи шумо бояд ба номери телефонатон пайваст бошад. номере ки дар карта пайваст аст, код меояд. кодро занед. пули мо фиристода шуд. ин нишонаро пахш карда коди переводи маблағро ба тариқи мессенҷерҳо ё почта ба получатель фиристед. дар барномаи «Золотая корона» як функсия ҳаст ки кори моро хеле осон мекунад. агар шумо ба як одам бори дуюм пул равон карданӣ бошед, ҳамаи данниро аз нав навистан лозим нест. ба болои номаш як бор пахш кунед. повторид. агар миқдори пулро иваз карданӣ бошед, байни экранро як бор зер карда пулро иваз карда фиристед. дӯстон,
ҳоло як чизи асосиро бароятон мегӯям. чӣ тавр ҳар бор бо 1 рубл пул фиристем? барои ин настройка, скидка бояд мо купон ҷамъ кунем то аз ҳисоби он бо 1 рубл пул фиристем. чӣ тавр? ба промкод мегузарем. ин нишонаро пахш карда промкоди худро бо WhatsApp, Viber, Одноклассники, Facebook, почта ва ғайраҳо ба дӯстон фиристед ё ин ки дар комментариё гузоред. агар ягон дӯстатон ё дигарон промкоди шуморо истифода кунад, ба шумо купон меояд. аз ин худи шумо ва ҳам одами истифодабаранда метавонад бо 1 рубл пул фиристад. дар ин ҷо ба помош мегузарем. агар саволе пайдо шуд, дар ин ҷо ҷавобаш ҳаст. агар бо мушкиле рӯбарӯ шудед ба оператор муроҷиат карданӣ бошед, ҳамин трубкаро зер карда бо WhatsApp, Telegram, SMS ё ин ки занг зада мушкилеро ҳал кунед. инҳо 24 соат дар алоқа ҳастанд.